ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ҳам мошинои нав рӯй кардам ки мо қабул кардем пешкашном мекунем бо нархҳои арзон. агар шахсоне дар шумо дам агарам хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумота дар WhatsApp имои экранмада роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навораста Hyundai Avanta ки сайстернои зур, дискови рамашкаи Opel аста ки пачка, Toyota Camry 2, Hyundai Sonata, хоб Toyota Fielder, Toyota Corolla, Opel Sedan, дута Daewoo Matiz аста ки бо нархҳои арзон ва Lexus RS, Mercedes-ои Е-классони азиз ва дигар навъи мошина аста ки бо нархҳои арзон мо аз фурӯшандаҳо қабул кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари назди ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. курси имрӯза 109 сомони аст. навора сад мегӯям марамат рафтем. ана бобиҷон, лабай мошиноро дидем? ҳо дидум. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумоам фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумоам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. якум мошини фурӯшии имрӯза аз сайбардрон ки срочнаи Hyundai Avante. соли проишаш 2008 сол аст ки соишфариш бензини холӣ, мотори 1.6 клапанаи сеп астад. бензини холӣ, мотори 1.6 сеп, коробка ва автомат, сайстери мошин беҳтарин. мошин ҳуҷҷатош 8 моҳи дигар, кожни салон, 4 электропакет. дӯстон азиз, ҳамаш дӯстон азиз салон мақсад ки скамейкамаш кожа, обогрев сидени, кондитсионер, ях. хай мошинча чотка тоза кай. нархи мошина мега 80 та мегам бо муомилаи хубам мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва вариантҳои алишам ҳаста. ба ягон сечка объёмни мотори 2.4 ёки 2 боша мега алиш меша бо маслиҳат мекунем. Hyundai Avante 2008 сол беҳтарин сайсени, мотори 1.6 цеп, беҳтарин ҳолат, коробка автомат, балон дӯстон азиз нав, электропакет, кондитсионер, 8 моҳ ҳуҷҷат. нарша мега 80 та мега бо муомилаи хубам дорад мошин дар шаҳри Душанбе. якумаш рақамҳои дастии Тоҷикистон, ахираш 07, дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 87, WhatsApp дорад. кадоми шумо ки лозим аст ва марамат алиш мекунем ба сечка мотори 2.4 ёки 2 алиш ва сумаки нарх 80 та бо савдо мешавад. марамат занг занед. ва дӯстон, агар шумо дар охали мошинои майда, мошинои калон, боркаш, ягон техника, аппарат, ягон хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумота дар рақамҳои болобуда 1220 WhatsApp пайваст дорад. марамат роӣ кунем, мо реклама карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба эълони навбатӣ. дискаи рамашкаи Opel аста ки пачкай. дӯстон азиз, дискаи рамашкаи Opel Sedan, хетчбек, Opel Caravan дар бисёр мошино мешавад. диска пачка ягон каҷала варид хеле кафидагӣ надорад. ҳамин пачкаи мошин канда метиянам. нарша мега 3100 сомон аст, 3000 мега мешавад. дӯстон азиз, нақсад ки арзандаи пачка, дискаи рамашкаи тоза, каҷала паҷала варид кафидагӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Бухтар ва даставкам дорад. айги ҷое ки шумо мехарен, даставка шумода роӣ мекунанд. срочнаи 4 дона комплект дискаи холиай, пачкай, 4 дона навай, мақсад ки ростай сайстани зурай. якумаш рақамҳои Вавилон дастии 24-22, дуюмаш рақамҳои Мегафон дастии, ахираш 28 WhatsApp дорад. ягон ҷош кафидагӣ варид надорад, хеле ростай, мақсад ки созай, ҳолати хуб дай. 3100 3000 сомон нархи ахиромаша. кадом то ки мехарен дар шаҳри Бухтарай даставкам дорад. марамат дигар маълумотои пурра аз ҳамин рақамҳо гирем. мошин да мезанед, Opel да мезанед, мошинча чотка мешавад. марамат занг занед.
мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мерседес Е-класс ҳастае бардорон ки сирочинаи соли бори 2006 сол ҳастае ки сӯишвариш бензини холӣ мотори 3.2 литраи коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд европейска европаи люк, кондитсионер, электропакет, 4 диска ва 4 балони ҳолати корӣ дорад. Мошин мегӯяд ягон камбудӣ надорад ва сирочина мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 69000 сомонӣ. бо камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Навда. рақамошо дар поёни видео аст. агар шумо ки мехаред марамат метавонед дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо гирен. хоб дӯстон, шумо дам агар ягон мошини фурӯшӣ боша барои реклама кардан марамат роё кунед. дар рақамои болобуда 2020 WhatsApp дора марамат роё кунед, мо реклама мекунем. агар шумо ягон мошин харид бошед дар комментария нависед ки кадом маркаи мошин ба шумо лозимае, мо дар видеои оянда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдрон Toyota Camry 2 ҳастае ки гибридае. соли бори 2011 сол сӯишвариш гибрид мотори 2.4 литраи коробка автоматае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хеле намуд комфорта дорад, кондитсионер, электропакет, совети сафед, мақсад диска биска мошинча чотка дуруни шарда гаштагиае. мошин мегӯяд чотка, ҳолаташ хубае. хоб старстопам доштае. нархи мошина мегӯяд 95000 мегӯем, бо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошо мегафон аст Camry 2, намедонам гибридае, намедонам японка боша ё ки мисол XL бо худтон аниқ мекунен. рақамошо мегафон аст. марамат бештар маълумот аз рақамҳои поёмуда. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо ялайкиро фаромӯш намекунед. ялайки бепула мегзарем ва агар ки имконият бошад силкаи навори моро дар имо, WhatsApp, Telegram, TikTok, Instagram, Facebook ҳамин навори моро падилташ кунен, то ки дигарро соҳиби ҳамин хел мошино шаванд. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Hyundai Sonata. дӯстони азиз, Hyundai Sonata соли бори 2011 сол ҳастае ки сӯишвариш бензини холӣ мотори 2 литраи коробка автоматае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина мегӯяд моторуш беҳтарин, коробка соз, ходовой 100%, 4 балон мегӯяд пачка, кузуфуш мегӯяд нозада, ҳуҷҷатош неги будшидагиае. хай дигар комфортро дорад. нархи мошина мегӯяд 79000 мегӯем, бо хай қачон муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошон дар поёни видео ҳаста. билайна кадомтон ки мехарем бештар маълумотша аз худашон гирем маълумот. ҳамин хел маълумот ба соҳибшон пешкаш карда. дигар маълумоти пурра аз рақамҳои поёмуда. дӯстони азиз, мо реклама мекунем. шумо дам агар чунин техникаҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон аппарат чизе ки боша барои реклама кардан марамат дар рақамҳои болобуда 1220 WhatsApp дора. марамат сурат маълумотшо роё кунед, мо реклама карда мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Lexus RX Series. Lexus RX Series инам хеле светои бардовӣ. соли бори 2009 сол ҳастае ки сӯишвариш гибридае. объём мотораш 4 литраи коробкаш автоматае. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегӯяд беҳтарин сайсир, ҳама ҷошо мегӯяд кор мекунад. гибридае. хоб коробка мегӯяд созае, кожни салон, мотор соз, ҳуҷҷатош мегӯяд 1 сола, тонировка тамом шудагиае. мақсад ки мошинча нархаш арзона мегӯяд. нархи мошин 120000 сомон ҳастае. номери транзитае. бисёр не камтар мегӯяд, арзон мекунад 120, диска биска балонамаш нав. хоб рақамошон ҳастае дар поёни видео мегафон ва мошин дар шаҳри Душанбе кадомтон ки мехарем бештар маълумотша гиред. агар ки ҳамин свет шумо да маъқул боша, метавонед мошина рафта асп мекунед ва қачон муомила кунед. мошин дӯстони азиз гибридае. марамат дигар маълумот аз рақами поёмуда. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Mercedes-Benz C-класс H-ка. соли бори 1996 сӯишвариш газ бензин, мотори 8 литраи коробка механикаи. мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд дӯстони азиз, салонош мегӯяд тоза, мотор соз, коробка соз, гази Евро 4. хай мошинам хеле сайсене, солшам агар 96 сол боша, неки сайсени хуб аст, свети сафед. нархи мошина мегӯяд 34000 мегӯем, бо камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи пойтахтда. ҳуҷҷатам мега дорад. рақамошо мегафон 34000, дискаҳои прасои полобъёмни сечка. марамат дигар маълумоти пурраша аз худашон гирен. ва дӯстон, аз кадом маркаи мошин ба шумо лозим боша, мақсад ки мехарен, дар комментария мо нависед. агар ки мо ёфтем дар видео оянда ба шумо пешкаш, яъне ки мо аз фурӯшандаҳо ба шумо ҷудо карда пешкаш карда видео мекунем. фақат шумо лайкҳоро фаромӯш накунед, албатта гузоред.
мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Fielder дар кузифи Universal Caravan. соли бори 6-2008 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ, мотори 5 литра, коробка автомата мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Коробка автомат. Мошин срочна, 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола тонировка, хоб салон тоза, кондитсионер, свети дидем хеле сиё баклаҷонский. нархи мошин 75 000 бо муомила он мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи пойтахт. нархи мошин 75 та муомилаш дар назди капоти мошин рақамошон ҳастаи Вавилон. хоб кадоме то ки мехарин ягон маълумотои иловагӣ хоҳен агар оида ин мошин фаҳмидан марама дар рақамҳои поёмода Вавилон аст занг занен бештари маълумот агирем. фақат лайка фаромӯш накунед албатта гузорем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузифи седан срочна, соли бори 6-1995 ҳастае ки сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литра, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, чашкош мегӯяд. навад дӯстон азиз, хоб мошин соза мегӯяд, мошин ай 2013 мегӯяд, то ҳозир дасти як одам нагаштесай. нархи мошина мегӯяд 32 000 мегӯем, хай ягон сум мумкин муомила кунад ва мошин дар территорияи Душанбе номерош транзит. мумкин хай камтар савдоша бисёр не. рақамош дар поини видео ҳастае. седани 95 солем хеле светои бутулка. кадоме то ки мехарем марама дигар маълумотро аз рақами поёмода гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daiwo Matiz ҳастае баъдрон ки соли бори 6-1999 ҳастае ки сӯзишфурӯши бензини холӣ. абиё мотори 1 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника. дӯстон азиз, ҳуҷҷатҳои солона мегӯяд буд шудагӣ, нарошка кор дора камтар. хоб хай дӯстон азиз, мақсад ки бу хай маълумотша мегирем. нархи мошин 12 000 ҳастае, мотор мегӯяд 100% мегӯяд созае. нархи мошин 12 000, мошин дар шаҳри Душанбе, рақамошон ҳастае дар поини видео. кадом то мехарем марама дигар маълумотша гирем. бояд агар Daiwo Matiz ҳам ҳастае, бо дар ахири видео вайш арзонтаре, бо вайшам озӣ мебинем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. бояд тайга ҳастае баъдрон ки Daiwo Matiz ҳастае ки камтар кор дорад ва нархи арзон. соли бори 6-2006 сол ҳастае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ, мотори 1 литра, дӯстон азиз, коробкаш механикае мошин мегӯяд, моторш мегӯяд ог гузарондагӣ, яъне ки баъзе чизош нестае уже, баъзе скамейкаш ва баъзе фарош шикастагӣ. мошин мегӯяд дигар чизош ҳастае, масалан ки моторш мегӯяд об гузарондагӣ, метавонед мотор кунед, хоҳен металлон ягон чи барои забча аст. нархи мошина мегӯяд 7 000 мегӯяд, бо камтар арзонтар кардан метавонед, ки арзон муомилаи хуб метавонед мегӯяд арзонтар. хоб мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхи Румӣ, территорияи Калхозобода. 7 000 бо арзонтар метавонед дӯстон азиз, барои як забча ки барои одамои устоё ки агар ки хоҳанд айсар амира мошина, мақсад ки хеле ремонт кунанд. рақамошон тисел ҳастае, марама дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо метавонед гирен. ва дӯстон шумо дам агарам хеле мошинаи фурӯшӣ боша, марама аз сурат маълумотша дар рақамҳои WhatsApp имои боло буда 20 дарои кунем, мо реклама мекунем. хоб ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи